давоми боби 33. норимбой аз рӯи зини асп хурҷинро гирифта ба замин монд ва аз даруни он якчанд тӯб карбос бароварда ба дасти Кимсанбой дод. Бой бобо ин қадар моли бисёр чӣ лозим буд? Гӯё ки эътироз намуд Кимсанбой. додарам, Кимсанбой хитоб намуд Норимбой, худованду мову шуморо ба хешу таборӣ расондааст. Аз ин пас дар рӯзҳои ғаму шодӣ бояд ба ҳам бошем ва дасти якдигарро бигирем. Бародари Норимбой ҳам аз хурҷинаш матоъ баровард ва дасти Кимсанбой дод. Кимсанбой матоъҳоро ба хуҷрае бурд, ки он ҷо маит мехобид. Меҳмонон ба ҷои аввалашон баргаштанд. Касе ба гӯши модари Юлдузхон, ки дар бари тобут нишаста навҳам мекард, оҳиста гуфт, ки Юлдузхон омадааст. Ин зани мусибатзада гумон кард, ки ин садо аз ғайб меояд. Зане аз ҳавлӣ ба даруни ворид шуда дигарбора ин хабарро такрор кард ва иловатан гуфт, ки ӯро бо чашмони худ дидам ва ба ӯ ошноӣ кардам. Баъди ин зан Қодирқулбой ба берун ба истиқболи духтараш шитофт. баробари аз дар берун шудани очаш Юлдузхонро ӯро бидид ва сӯи модараш тохт гирифт. ҳарду якдигарро ба оғӯш кашида аз сару рӯи ҳамдигар ҳарисона мебусиданд. Юлдузхонам меҳрубонам, моҳи тобонам, мегуфт модар, бе ту дидагони ман кур буданд, акнун равшан шуданд. духтарашро дида мурдаи шавҳарашро ба тамом фаромӯш карда буд модари Юлдузхон. Келин ва духтаронаш аз берун баромадани модарашон хавотир шуда, онҳо низ баромаданд. диданд, ки модарашон рӯи ҳавлӣ дар торикӣ бо чанд зан гуфтугузор дорад. пештар рафта Юлдузхонро шинохтанд. ҳар кадомаш даст ба гарданаш андохта ширин ширин мебусидандаш. ҳоло ҳам ба худ наомада буд модари Юлдузхон. ҳатто аппаи Норимбой, ки ба Юлдузхон омада буд, намедид. Кампири Фотима, ки зани зиндагидида буд, ба модару духтар нигариста чизе намегуфт. ба ногоҳ модари духтар бидид, ки дар пӯши Юлдузхон боз ду зани дигар, дуюмаш зани Норимбой буд, истоданд. пештар гузашта салому алайк намуд. худоҳо якдигарро намешинохтанд ва то ин дам надида буданд. бо вуҷуди ин якдигарро пурсупоси самимӣ мекарданд. хайр, бас аст, акнун гуфт кампири Фотима, ҳамчун меҳмон ҳам бошад, одами салори давра, биёед назди майит меравем. хайр, бас аст, акнун гуфт кампир. аз ин гап дили Юлдузхон таҳ кашид. пой бурд, ки дар оилашон касе фавдидааст. пас маълум мешавад, ки кампири Фотима сабаби омадан ба Қушқалъаро ба Юлдузхон чуноне ба Норимбой маслиҳат карда буд, он тавр не, дигар хел фаҳмонда буд. як бо худ биларзид, пас он дасташро аз миёни модараш гузаронид, ба сӯи ҳуҷрае, ки занон нишаста буданд, раҳсипор шуд. хонаро ду чароғи пилтаги мил-милкунон равшанӣ медод, ки касе мурдаро аз зинда фарқ карда наметавонист. қиматой, ҳамсари Қодирқулбой, марҳум ба ҳиҷра ворид шудани баробар ба овози хира, азбаски дуру дароз гирифта буд, во хона бо лафзи худгӯён ноларо бардошт. Юлдузхон фарёд карда хост худро болои мурдаи падар ҳаво диҳад. ин амали ӯро кампири Фотима ва яке аз аппаҳои Юлдузхон боздошт карданд. аммо Юлдузхон қарор намегирифт. оттагӯё навҳам мекашиду нола мекард. занони дигар ба нолаҳои зори ӯ ҷур мешуданд. ҳатто рухсораҳои анормонандашро харошида хуншор карда буд Юлдузхон. шаб идома дошт. мотамсаро муддати хамӯш мегардид, вале нолаи паст ва байи муассири Юлдузхон ба гӯши нишастагон мерасид. кӣ медонад, дар марги падар ӯ худро гунаҳкор мегуморид ва мешуморид Юлдузхон. хулас худро ба тамом аз даст дода буд ӯ. аз нолаҳои зори ӯ дили сангоб мешуд. одатан дар гирди майити мардуми мусулмон, хоҳ мард бошад, хоҳ зан, асосан занҳо менишинанд ва гирьяву нола мекунанд. мардон гоҳо мардони ба марҳум наздику қарин даромада гирьяву нолаашонро мекунанду мебароянд ва боз чун одат ҳангоми дамидани субҳ нолаву афғони занони дар гирди май нишаста ба се баланд мегардад. вақте субҳ чашм мекушояд, дар ҳар куҷое, ки Қодирқулбои маҳрум
خوابی جاویدانه داشت این عمل بالا گرفت. زنان اندرمان به داد و افغان خود بودند. юлдузхон дар миёни гирьяву нолаш матҳое ки қадду қомат ва рӯи маитро ба тамом пӯшонда буд поён кард. хост рӯи падарашро бибинад, дид ки гӯё ба ӯ гап мезанда бошад. вақте ин ҳолатро падарро бидид аз куҷои садо ба гӯшашон зад: ҳа юлдузхон, қотилам шудӣ, боз ба мурдам омадӣ? аз ин садои ғайб сахт тарсид юлдузхон, ошуфтаву мушавваш шуд. баъд аз ин агарчи гирьяву нола ҳам мекард, шояд аз тарси ҳамон садо бошад, оби чашмонаш намерехт. ҷанозахонҳо аз деҳаҳои дуру наздик омадан гирифтанд. бештарашонро дар масҷид деҳаи қушқала масҷиди калон дошт ҷой намуданд. қисми дигарашон дар хонаҳои одамони давлатманд ҷой гирифтанд. меҳмононро аҳли деҳа зиёфат медод. офтоб ба қиём омад. то пешин чанд соати дигар монда буд. дар ин муддат такфинворӣ ва дигар чизҳои мурда муҳайё шуда буд. яке аз хешовандони қодирқулбой, ки шодмонқул ном дошт, чанд бор омада рӯи мурдаро мекушид, ки ҳеҷ набошад таҳони маитро бипӯшонад, вале кӯшишҳои ҳама барбаст мерафтанд. шодмонқул дид, ки то маросими ҷаноза вақти кам мондааст. қимсанбою додарон ва наздиктарин хешовандонро назар хонда гуфт: ҷаноза наздик аст, азизон, лекин маитро чашмону даҳонаш пӯшида нашуда истодааст. чунин маитро ба хок супоридан намедонам чӣ хосияте дошта бошад. агар шумо зид набошед, рафта аз муфтии мазори сурхпӯш, ки дар меҳмонхона ҳамроҳи Норимбою дигарон нишаста буд, инҳоро бипурсем. амаки Шодмонқул гуфт: Қимсанбой, наход ҳоли падари маро рафта аз муфтӣ бипурсед. ин тавр нест, Қимсанбой, фаҳмондаш Шодмонқул. ман мурдаи худамонро мисол намеорам. танҳо мепурсам, ки мурдаро агар чашму даҳонаш боз бошад, ба хок супоридан чӣ хосияте дорад? писарони Қодирқулбой ҳамагӣ розӣ шуданд. тавре гуфта будем, меҳмонони бонфузу дар меҳмонхонаи бародари маҳрум ҷой гирифта буданд. Шодмонқул ворид ба меҳмонхона шуда ба ҳамагон салом дод. муфтӣ як пирамарди баҳсо нуронӣ буд. риши сафед бо либосҳои сафеду тозааш шинам афтода буд ва ҳусни мардонаашро дучанд менамуд. ӯ аз бари боло нишаста амри маъруф мекард. шодмонқул дар погаҳи дар амона нишаста ба муфтӣ рӯ оварда гуфт: ба шумо як савол доштам, муфтии муҳтарам. агар маит бо чашмони бозу даҳони кушода ба он дунё равад, чӣ хосияте дошта бошад? дар лабони муфтӣ аввал як табассуми ниҳоят зебое падид омаду пас он оғоз ба суханронӣ кард. саволи бисёр ба маврид додед, бародари гиромӣ, вале ҷавоби дуру дароз металабад. инсонҳо дар зиндагии ҳар гуна роҳҳоро интихоб намуда ба он роҳ мераванд. вақте аз дунё гузаштанд, ҳам ҳар хел мегузаранд. якеро об мебарад, дигаре шамол афтода мекушад, савумин таги девор ё кӯҳ мемонад, чоруминро даранда нест мекунад ва ғайраҳо ва ғайраҳо. лекин дар ҳадисҳои расули акрам саллаллоҳу алайҳи васалам омадааст, ки танҳо ду одам аз ин дунё сер намешавад. онеро гуфтам, ки аз дунё гурусна мегузарад, шахсест, ки равонаи роҳи илм аст. олим агар ҳар рӯз як чизи наве кашф кунад, ҳам боз мехоҳад кашфиёти тозатаре ба вуҷуд оварад. яъне аз кораш ҳеҷ гоҳ серу қонеъ нест. илмро худатон медонед, ки як баҳри бепоён ва бекарон аст. касе онро ба пуррагӣ аз худ накардааст. шоире гуфтааст: илм омад фаровону умр кӯтоҳ. ин турфа одамро дар дафтари аъмолаш некиҳои бисёре навишта мешавад. ҳар касе ба роҳи илм равад, одами худодод аст. тоифаи дигаре, ки аз ҷаҳон носер мегузарад, ҳарисон ва молу зарпарастонанд. ин қабил одамон агар имрӯз хуми зар ёбанд ва амбори мол пагоҳ мехоҳанд ва мекӯшанд даҳчанд онро пайдо намоянд. онҳо аз дунё серӣ надоранд. бародарон, акнун хитоб ба давра намуд муфтӣ: агар кас ба мисоли қуллаҳои бадахшон зармол ба ҳисоби баргҳои дарахтони ҷангалзор пул дошта бошад, ҳам охирин роҳаш мурдан аст.
аз ин роҳ боз пас намегардад. ана ҳамин қобил одамон баъди фавт чашму даҳонашон кушода мемонад. шояд ин гуфтаро шунида бошед. чашми танги дунёдорро ё қаноат пур кунад ё хоки гур. чашму даҳони ин гуна шахсонро танҳо хоки гур пур мекунад.